салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем. Хубе иншааллоҳ ҳар яки шумо. имрӯз дар аэропорти Дамадедва қарор дорем, то ки ай нафарҳое ки ай Тоҷикистон омадагианд ба шумо маълумот расонем. Дар комментариҳоро мепурсиданд ки ай нафарҳои меомадаги ай хичон пурсен ва маълумот мерасонем. Бигем шумода ногуфта намонад, ҳама вақт реклама мешавад, номер мемонам нафарҳое да ки билети ҳавопаймо ай куҷое ба куҷое дар кор мешавад, ба дили пур метавонед ки харидорӣ кунед. Ай Тоҷикистон омаданам, ай тараф рафтанам ва пурсон мешем. Бигем и бародарҳо ай Кулоб омадагианд. Ҳавопаймо саҳар соатҳои 8:30 фар омада буд, айни замон соат 7 бегаҳай. Хай хато накунем, бигем 1.5 соат пештар баромадагианд бо одамошон дар дарун мондагиай ҳамвора нигоҳ доранд. Бале. Салому алайкум ака. Алайкум ассалом. Хуби тенҷӣ? Мешавсозем, хубе нака. Шукри Аллоҳ ака. Омади дар аэропорт фар омаден? Ҳамин аэропорт хамидем, мақсад омадем, бояд таможира мегузаштем, отпечаткамона гирифтан, ай ҳамаи чиликом ҳамин 10 тара гирифтан. Ай ҳамаи одамои омадаги? Ҳамара гирифтан, ҳамаи ҳамун рейс ки як рейс дем, ҳамара гардондан, мақсад паспортошона якта гирифтан, бурдан, карочи 2 этаж да ман мукан, то соати нами як, мақсад як ябеда ман мукан, 20 нафар баъд бовардан, телефономона қатъи паспорт, маспорт проверка кардан. Агар дар телефоно ягон чӣ боша мегардонан, барои 10 нафара гардонан. Агар ки мақсад телефонот зарядш мурдагӣ боша мегардонан. Бале, ҳамин ҳолатам шуда ки як нафара телефонша бигем зарядш тамом шуда, ба ҳамин сабаб гардондан. Бале, бо ина хитона бигем шинос акатона? Соби. Бале, ки штрафи пешина дошта. 2019 дошта барои ҳамун. Амро нигоҳ дорем, агар супорида боша иҷозат метиҳам барои мегзара. Бале, агар штрафи насупорида бошад метавонанд ки гардонанд. Баъдан инҷа бигем бо ай нафарҳои баромадагӣ бигем бисёриҳо мебароянд, мегем шуна ки биёем баромад кунем мардҳои калонсол, хучон бигем ҳам монда шидагӣ, ҳам дар берун одамҳошон нигоҳ доранд, ҳадаҳа мебароянд, мераванд. Вале ба ҳар ҳол пурсон мешем. Нафарҳое ки печатҳои Арабистон доштанд меган ваёра бисёртар тафтиш карданд. Баъд ай вай бигем пурсиданд ки ба киҷо мерен, дар киҷо зиндагӣ мекунем? Не, дар киҷо зиндагӣ мекунем намепурсанд, мақсад фамилията мепурсам, год рождения, мақсад числа писата. Гапзанитона нигоҳ мекунанд. Кам тарсис гапзанӣ мегардонанд. Дар киҷо кор мекунӣ, кадом районда посёлката, агар мақсад амёра надонӣ, кам тарсистӣ кунид мегардонанд. Гардондан мумкин аст ҳар гуна ҳолатҳо мешавад. Ина хитон бинем ки бигем ки соатҳои 8:30 фаромадагӣ, соат 7 бегаҳ шид ки баромадиям. Ки ҳамаш не оли бо дарунда якчанд нафар дига мондагиа? Хеле як 30-40 нафар зиёд мондагиа. Бале, инами гуна вазъият мора гузарондан як хеле айга буд, телефоношона бурдан, проверка кардан, бо ба ҳамун 2 этажа мебаранд, бо уҷа хеле 20 паспорт, 30 паспорт меоранд, якта нумта мехунанд, метан паспорта, баъд мезани меоед. Мегзарад. Ранги пештара не ки ай ҳавопаймо фароена, сраза бароен у кали неста. Ман калдестам. Хай биёян гапзанидам ҳушёр бошанд, телефонҳошона бигем. Ҳоли бисёриҳош мегӯянд ки прошивка кунем биёем, не меброя. ҳамаи главни ба сабр мешем, ба тоқат мешем, ба нияти коркунӣ омадагем, хаб мекунем, чӣ кор мекунем дига барои иҷозатиам дар ин гуфта. Биёй шумо ҳам пурсем ака. Салому алайкум ака. Ва алайкум салом. Шумо ҳам бигем дами раиси Кулоб омадед? Бале. Пеш омадагӣ буда ё якум бор? Не, якум бор. Якум бор омаде. Паспорта чанд қа пеш гирифта будем загран паспорта? Я 4 рӯза када будам анда, 4 рӯза. Бигем ки нав гирифта, на? Шуморо ҳам тафтиши зиёд кардам. Омадем, аввал паспортҳои ҳамаро ҷамъ кардан ё ки отпечатка гирифтан? Отпечатка гирифтам, баъд гардондан бо айсарака, айсари нав тафтиш кардам. Фаҳмид. Бо ҳар якта як кабинет меган фарёд мекунанд. Фарёд мекунанд, тарз гапзанӣ мепурсанд, коркунӣ омадагӣ чи ба чӣ ният омадагӣ мепурсанд. Бале. Баъдан бо нигоҳ мекунам бигем рафтор. бо ягон ҳолатҳое буд ки мисол нагуфта бошем дар видео, то ки дигарҳо ҳам хабардор бошанд. Бисёриҳо мегӯянд ки бисёриҳо мегӯянд ки ҳамон одамҳое ки омадаистанд қадшон ягон килча бигиранд. Ман рости гавя сумкаи килча доштам, ҷа ҳичка набурдава тамом шид. Ки дарунда бигем ки нест ки ягон чи харем шакока кунем. Бале, ҳамин масъалада камтарак хинди мекунад.
ва чӣ мегем шумо дар раҳмат ки маълумот расонидем ба нафарҳое ки моро тамошо кард. бо хай ягон чиша нагуфта бошем дар комментария нависем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. раҳмат ҳар як нафаре ки навора то охира тамошо кардем бошед.